ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошед моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. чемпиони вазни ним вазн UFC Магомед Анкалаев хабар дод ки ба ӯ саҳнаи реванш маълум аст ва ӯ розигии худро додааст. оиди чиз Анкалаев дар твиттери худ хабар дод: «Ма аллакай саҳнаи мухорибаро дорум ва ма аллакай розигии худро додум. Умедворам ки рақиби ман низ ин визовро қабул мекунад. Ин дафъа 5 раунд намешавад. Ба ман пул барои вақт намедиҳанд», навиштааст Анкалаев. Ва рақиби ӯ Перейра дар суханҳои Магомед ҷавоб дода навишт ки рафтем Али, шама. Ва дӯстон, аз ин ҷо фаҳмида мешавад ки мо шуморо аниқ реванши онҳо интизор аст ва ба наздикӣ саҳнаи реванши онҳоро эълон хоҳанд кард. Диққат, 20% скидка дар ҳама дорӯҳои ширкати шифофармо то охири моҳи Рамазон ва ҳамчунин ҳиҷомаи тамоман бе пул. Чӣ гуна ки медонед, мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат шумо ҳама намуд дорӯҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. Ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. Ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, дорӯҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. Рақамҳо дар рӯи экран. Ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Тобови ҷангори вазни сабук UFC Чарлз Оливейра дар муҳорибаи Майкл Чендлер зидди Педи Пимблет прогнози худро дод. Биёд суханҳои Дубронксро гӯш мекунем. Майкл Чендлер ҷангори хеле хашмгин аст. Ма ба ғайр аз эҳтиром дигар ягон чиз нисбати ӯ ҳис намекунам. Педи Пимблет бошад ҷангори ҷавоне ҳаст ки ба худ боварӣ дорад. ӯ хуб ҳаракат мекунад ва ҷуҷитсои дар ҳақиқат хуб дорад. Ҳамчунин ӯ дар назди микрофон низ хуб суханронӣ карда метавонад. Ман фикр мекунам ки таҷриба маънои калон дорад. Дар ду раунди аввал Чендлер аз рӯи стили худ имконият дорад ки Педиро ба нокаут равон кунад. Аммо агар ки муҳориба то сеюм раунд равад, фикр мекунам ки Чендлер бо мушкилиҳо рӯбарӯ мешавад, гуфтааст Оливейра. Бояд гуфт ки муҳориба байни Майкл Чендлер ва Педи Пимблет аллакай рӯзи 13 апрел дар турнири UFC 314 мегузарад ва дуюм муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. Ана муҳорибаи асосии турнир бошад муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним сабук байни Александр Волкановский ва Диего Лопес мешавад ки Волк ният дорад ки чемпиони фаъол монад ва баъди ин муҳориба боз ду муҳорибаи дигар гузаронад. Ма фаъол мондан мехоҳам ва доимо ин чизро ба шумо мегӯм. Ман то охири сол 3 маротиба ба октагон баромадан мехоҳам. Ман метавонам ки зидди ҳамаи довталабон муҳориба гузаронам ва чизи мехостагии онҳоро диҳам. Ҳамаи онҳо муҳорибаи унвонӣ мехоҳанд. Агар ки ман боз чемпион шавам, пас ҳамаи онҳо соҳиби муҳорибаи унвонӣ мешаванд. Ягон кас маҷбур намешавад ки интизор шавад. Ягон кас маҷбур намешавад ки муҳорибаи иловагӣ гузаронад. Ман ба ҳамаи онҳо муҳориба медиҳам. Барои ҳамин, агар баъди Диего Лопес ба ман муҳориба зидди Мавсар Евлоев диҳанд ва баъд муҳориба зидди Питбул, пас ман тайёрам. Ман ҳарчи зудтар ин муҳорибаҳоро гузаронидан мехоҳам, гуфтааст Волк. Дӯстон, ба фикри шумо дар ин муҳориба ки ғолиб мешавад, Волкановский ё ин ки Лопес? ҷангвари пешина UFC ва ҳозира аналитик Чел Сонен гуфт ки муҳориба зидди Топурия барои Махачев Тахкир аст. Одамон мегӯянд ки Ислам аз муҳориба зидди Топурия отказ кард. Ман фикр мекунам ки ин таҳқир ба тарафи Ислам аст. Ман бовар намекунам ки Ислам аз ҷанг бо ягон кас метарсад. ин чизро он исбот мекунад ки ӯ бе ягон мушкилӣ зидди Майкано дар муддати кӯтоҳ ба муҳориба баромад. Ман фикр мекунам ки ин танҳо овозаҳо аст. Ва ҳамчунин ман фикр мекунам ки аз Ислам Махачев пурсидан ки зидди ҷангори вазни ним сабук меҷангӣ, ин таҳқир аст. Ба назар гирифтан ки аллакай сеюм маротиба мешавад ки Ислам бояд зидди ҷангори вазни ним сабук ҷангад. Худи Махачев чанд маротиба ба мо шумо гуфт ки ӯ ба вазни нимёна баромадан ва барои дуюм камарбанд ҷангидан мехоҳад. Онҳо 3 маротиба ба Ислам иҷозат надоданд ки ин корро кунад. Барои ҳамин ман боварӣ надорам ки ин муҳориба баргузор мегардад, гуфтааст Сонен. Дӯстон, бояд қайд кард ки UFC ягон вақт ба чемпиони як вазн иҷозат намедиҳанд ки бо чемпиони дигар вазн чанд маротиба муҳориба гузаронад. Дуюм муҳорибаи Ислам зидди Волкановский ногаҳонӣ буд, чунки Оливейра аз муҳориба даст кашид. Агар ин кор рух намедод, ба Волкановский дуюм муҳориба намедоданд. Барои ҳамин фикр мекунам ки ба Топурия рақиб аз топ 5 медиҳанд ва агар ки ӯ ғолиб шавад, пас ана ҳамон вақт ба ӯ муҳориба зидди чемпион медиҳанд. Боз дӯстон, фаромӯш намекунем ки Педи Пимблет аст ки байни ӯ ва Топурия аллакай чанд сол шуд ки душманӣ аст. Ва агар ки рӯзи 13 апрел Пимблет Чендлерро шикаст дода тавонад, пас UFC метавонанд ки муҳорибаи ӯро зидди Топурия ташкил кунанд. Дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. Фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.